ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Сарвинози Нур. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. баргузории ҷаласаи 21-уми шӯрои ҳамоҳангсозии байнидавлатии роҳбарони мақомоти назорати суғуртавии давлатҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил, мулоқоти вакилон бо интихобкунандагон, ташкили чорабиниҳои маърифатӣ дар шараку маҳаллаҳо, намоиши филми муштараки Тоҷикистон ва Эрон дар шаҳри Душанбе, қадами муҳим дар самти ҳамкориҳои фарҳангӣ. 1 октябр соати 10 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи сеюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор мегардад. Дар иҷлосияи сеюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баррасии Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти миёнаи касбӣ ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси Гумруки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар аст. Инчунин дар он қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хоҷагии деҳқонӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф ва дигар қонунҳои қабулнамудаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳокима мешаванд. дар муассисаи давлатии Китобхонаи Миллии Тоҷикистон нахустин ҷаласаи 21-уми шӯрои ҳамоҳангсозии байнидавлатии роҳбарони мақомоти назорати суғуртавии давлатҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. Ҷаласа дар доираи консепсияи раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар иттиҳоди давлатҳои мустақил барои соли 2025 сурат гирифта, дар кори он намояндагони расмии роҳбарони мақомоти суғуртавӣ аз 7 кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. зимни чорабинии нахустин ҷаласаи 21-уми шӯрои ҳамоҳангсозии байни давлатии роҳбарони мақомоти назорати суғуртавии давлатҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил масъалаҳои муҳим вобаста ба рушди соҳаи суғурта, мушкилоти мавҷуда ва роҳҳои ҳалли он мавриди баррасӣ қарор гирифт. таъкид рафт ки масъалаҳои мазкур бевосита ба баланд гардидани функсияи иҷтимоии соҳаи суғурта дар ҳаёти аҳолии минтақа аз ҷумла Ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқтисодиёти миллӣ мусоидат хоҳад кард. яке аз масъалаҳои асосие ки ба он таваҷҷӯҳи бештар равона гардид, ин танзиму назорати фаъолияти суғуртавӣ дар кишварҳои минтақа ва инчунин танзиму такмили қонунгузории соҳаи суғурта дар минтақа аз ҷумла ба низом даровардани муносибатҳои суғуртавӣ байни аҳолӣ ва ташкилотҳои суғуртавӣ бо истифода аз платформаи инноватсиони рақамикунонии соҳа буд. имрӯз чуноне ки шумо шоҳидед, ҷаласаи 21-уми шӯрои ҳамоҳангсозии байнидавлатии роҳбарони мақомотҳои назорати суғуртавии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Душанбе баргузор гарда истодааст, ки он дар доираи консепсияи раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар иттиҳоди давлатҳои мустақил барои соли 2025 баргузор шуда истодааст ва дар ин чорабинӣ имрӯз аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз 7 кишвари он намояндагони расмии роҳбарони мақомотҳои назорати суғуртавӣ иштирок доранд ва дар ин чорабинӣ масъалаҳои муҳими рушди соҳаи суғурта, мушкилотҳои мавҷуда ва роҳҳои ҳалли он баррасӣ шуда истодаанд, ки бевосита баланд гардидани функсияи иҷтимоии соҳаи суғурта дар ҳаёт ва дар ҳаёти аҳолии кишварҳои минтақа аз ҷумла Ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқтисодиётҳои миллӣ мусоидат менамояд. интизор меравад ки дар баробари баргузории ҷаласаи шӯро семинари роҳбарони мақомоти назорати суғуртавӣ низ ба нақша гирифта шудааст, ки он дар доираи кишварҳои минтақа баргузор хоҳад шуд. дар ҷараёни чорабинӣ ҳамзамон таҷрибаи муваффақи баъзе кишварҳои минтақа дар самти рақамикунонии хизматрасониҳои суғуртавӣ муаррифӣ гардид. мақсад аз чорабинии ҷаласаи мазкур дар он аст, ки сари вақт иштирокчиёни касби бозори суғурта оид ба мавзӯъҳои нав, оид ба проблемҳое ки дар бозори суғурта мавҷуд аст огоҳ бошанд. сари вақт дастрас намудани маълумотҳои нав, ворид намудани тағйироти иловаҳо ба қонунгузории соҳаи суғурта, ворид намудани барномаҳои махсуси
که وابسته به طرز حساب کردن مدل های سقورته و همیان های مبلی که برای دسترسی به مردم برای میزاجون باید به استفاده برای سقورته حیات، سقورته حادثه‌های ناخوش و بیماری، سقورته تیپ و دیگر نمودهای سقورته دسترس باشد. ما می‌خواهیم که همین چاره‌بینی هر سال نیز دوام بیاورد و از مقصد از اساسی شرکت در آن است که ما به میزاجان به مردم تاجیکستان خدمت رسانی سقورتی را سریع وقت دسترس پیشنهاد نماییم. дар интиҳои чорабинӣ ҷонибҳо ба зарурати таҳияи стратегияҳои мушаххаси рушд ва ислоҳоти соҳа таъкид намуда омодагии худро барои идомаи ҳамкорӣ дар сатҳи минтақавӣ ҷиҳати таҳкими низоми муосири суғуртавӣ баён доштаанд. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 119 ноҳияи Фирдавсӣ вохӯрии вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаи интихоботии рақами 70 бо интихобкунандагон баргузор гардид. дар вохӯрии роҳбарияти ноҳия масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Фирдавсӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. вохӯриро раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ ифтитоҳ намуда қайд карданд ки имрӯзҳо дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе вохӯрии вакилони Маҷлиси вакилони халқи шаҳриву ноҳиявӣ бо мардум идома дорад. дар идома ҳамзамон иштирокдорон аз шукуфоии пойтахти мамлакат ва раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ суҳбат намуда иброз доштанд ки имрӯз мебояд ҳар як сокини пойтахт дар баробари ғамхориҳо ва шароитҳои фароҳамовардаи ҳукумат бари тозагиву ободонии пойтахт дар кӯчаву маҳалли зисти худ бетараф набуда риояи талаботи маҳрумномаи сокини пойтахтро ба ҷой оранд. ҳамзамон дар идомаи суханронӣ масъулин оид ба риояи қонунҳои миллӣ, тарбияи насли навраз дар рӯҳияи худогоҳиву хиштаншиносӣ, расидан ба заҳматҳои хастанупазири пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандагиву бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ибрози андеша намуда таъкид кард ки ҳамчун сокини пойтахти мамлакат мо низ бояд ба қадри ин ғамхориҳо расида ҷавобан бо амалҳои созанда ва тарбияи хуби фарзандон посух диҳем. Сипас масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе оид ба шаҳру тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, дастовардҳои даврони соҳиби истиқлолии кишвар, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи масъулияти барои таълиму тарбияи кӯдак, риояи одоби шаҳрнишинӣ, пешгирии ҷавонон аз шомилшавӣ ба гурӯҳҳои ифротӣ, истифодаи ғайриқонунии барқ ва оқибатҳои он, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва инчунин саҳми сокинон дар корҳои ободониву созандагии ҳудуди шаҳраку маҳалла ибрози андеша намуданд. дархосту пешниҳодҳо ва саволҳое ки аз ҷониби интихобкунандагон ба вакил пешкаш гардид, тибқи талабот вакил барои пешниҳод намудан ба Маҷлиси вакилони халқи шаҳр ба инобат гирифтанд. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи Исмоили Сомонӣ вохӯрии масъулини сохтору мақомоти гуногуни ноҳия бо волидони хонандагони ин муассиса доир гардид. дар рафти мулоқот оид ба нақши ҷавонон дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии мамлакат ибрози назар карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади баланд бардоштани савияи донишу малакаи ҷавонон аз ҷониби сухторҳои марбута дар пойтахт пайваста тадбирҳои мусоидаткунанда дар амал татбиқ карда мешавад. вобаста ба ин дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ нақша чорабинӣ таҳия шуда бо мақсади иҷрои он корҳо идома дорад. дар вохӯрии навбати ҷиҳати баландбардоштани рӯҳияи ҷавонон вобаста ба тарбияи ватандӯстӣ, таҳкими ҳуввияти миллӣ, пешгирии падидаҳои номатлуб аз қабили терроризму экстремизм, бегонапарастӣ, эмин будан аз хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир, пешгирии омилҳои коррупсионӣ, риояи қонунҳои миллӣ, маҳкум намудани нашамандию нашаҷалобӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҷавонон ба сафи артиш ва дигар мавзӯъҳои рӯзмарра миёни волидону омӯзгор ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 баррасӣ карда шуд. инчунин змини баромад аз ҷавонон даъват ба амал оварда шуд ки доимо пайи омӯзиш бошанд ва пайваста донишу маҳорати худро баҳри ободию шукуфоии давлату миллат равона созанд. ҷавонон насли ояндасози миллат ва нерӯи боэътимоду боварибахш дар татбиқи ҳадафҳои олии роҳбарияти кишвар ба ҳисоб мераванд. ҳамин аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус пешвои миллат ба ин хишри ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда як қатор имтиёзҳоро низ барои таҳсил ва фаъолияти онҳо дар сохторҳои давлатӣ пешбинӣ намуданд. ширкатдорони ҳамоиш дар робита ба дигар масъалаҳои марбут ба таълиму тарбияи насли наврас низ андешаронӣ намуданд. дар шаҳри Душанбе даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман оғоз гардид. он дар муассисаҳои гуногуни соҳавӣ аз рӯи номинатсияҳо ҷараён дорад. матлаби навбатии барнома ҳамин мавзӯъро идома медиҳад.
дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ номинатсияи сарояндагӣ аз рӯи жанри анъанавӣ даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман оғоз гардид. Доварони ботаҷриба ба маҳорати ҳар як иштирокчӣ баҳогузорӣ намуданд. ҷои таъкид аст ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ба дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақом маҳорати касбӣ, эҷоди мусиқии нав, таълифи ашъори баландғоя ватандӯстона, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва суруд, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ равона шудааст. тавре аз баромадаи иштирокчиён аён гардид, ғояи асосии суруду оҳанг асарҳои мусиқӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн, ки ба озмун пешниҳод шуданд, тараннуми шахсиятҳои барҷастаи халқи тоҷик, дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, аҷ гузоштан ба анъанаҳои миллию мероси пурғановати ниёгон, табиати зебоманзари Тоҷикистон ва эҳё намудани ҳунарҳои мардумиро бозгӯӣ мекарданд. ҷои таъкид аст ки ин озмун аз сатҳи ноҳиявӣ оғоз шуда то ба сатҳи вилояти ҷумҳурӣ гузаронда мешавад. Акнун беҳтарин истеъдодҳо дар даври ниҳоии озмун муаррифӣ ва қадрдонӣ карда мешаванд. ҷои таъкид аст ки мақсад аз баргузории озмун муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик, таблиғ ва эҳёи санъати миллӣ, эҳтиром ва арҷгузорӣ ба суннатҳои неки аҷдодӣ, баланд бардоштани сатҳи касбии асарҳои нави мусиқӣ, навозандагӣ, сарояндагӣ, маҳорати касбии ҳунари мусаввирӣ, ҳайкалтарошӣ, ороишгарӣ ва либосдӯзӣ, интихоби намунаҳои беҳтарини оҳангу суруд, коллексия ва асарҳои рассомӣ мебошад. раёсати тандурустии шаҳри душанбе бо мақсади расонидани хизмати ройгони тиббӣ ба аҳолӣ дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пайваста маъракаи корвони саломатиро дар ҳудуди шаҳри душанбе ба роҳ мемонад. тадбири навбати солимгардонӣ дар маҳаллаҳое ки солҳои охир ба пойтахт ворид гардиданд бо иштироки табибони ботаҷриба ташкил гардид. гузориши навбатӣ дар ин бора омода гардидааст. бо мақсади пешгирии беморшавии аҳолӣ ва баланд бардоштани фарҳанги тиббии ҷомеа аз ҷониби табибони маркази саломатии шаҳрӣ рақами 7 ноҳияи синои шаҳри душанбе дар ҳамдастӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри душанбе дар амбулатории тиббии оилавии маҳаллаи озодии занон китобии маркази ном бурда мебошад, маъракаи марказонидашудаи тиббию машваратии корвони саломатӣ гузаронида шуд. дар чорабинии мазкур табибон аз тарафи гурӯҳи машваратӣ аз ҳисоби мутахассисони соҳибтаҷрибаи маркази саломатии шаҳри рақами 7 аз қабили духтури асаб, чашм, гӯш, гулӯи бинӣ, кардиолог бо дастгоҳи сабти барқии дил, эндокринолог, ҷарроҳ, уролог, табиби оилавӣ, акушер-гинеколог ва дигар мутахассисони ботаҷриба иштирок намуда бо сокинон машварат доир намуданд. маврид ба зикр аст ки табибони ин марказ моҳе як маротиба аз ин амбулатория дида намуда бо сокинон мулоқоту вохӯриҳо доир карда аз вазъи саломатии мардум огоҳӣ пайдо мекунанд. ҳар моҳе як маротиба корвони саломатӣ дар амбулатория гузаронида мешавад ки аз он ҷумла кормандони духтурони таҷрибадори маркази саломатии шаҳри 7 ҳам низ иштирок мекунанд. хоб дар амбулаторияи мо зиёда аз 11796 нафар аҳволи мо дорем. низ дар ин ҷо 6 та деҳа дохил мешавад ки мо кӯмакрасонӣ мекунем. навобаста ба ин маъюбони гурӯҳҳои якум, дуюм ва сеюм низ ҳам иштирок мекунанд. зимни баргузории корвони саломатӣ мутахассисон бо сокинон суҳбатҳои муфид баргузор менамоянд ва оид ба мавзӯъҳои гуногун атрофи аҳамияти саломатӣ дар ҳаёти инсон суҳбатҳо доир менамоянд. зимни чунин вохӯриҳо бо аҳолӣ маълум гардид ки сокинони маҳаллаи мазкур аз ғамхориҳои пайвастаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ миннат доранд. маъракаи мазкур аз ҷониби раёсати тандурустии шаҳри душанбе дар ҳамдастӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри душанбе, марказ
классҳои саломатии шаҳрӣ мунтаззам гузаронида мешаванд. Бояд гуфт, ки ҳайати тиббии маркази саломатии шаҳрии рақами 7 ва кормандони бунгоҳи тиббии номбурда мунтаззам ба маҳалли зисти сокинон мераванд ва аз ҳолашон бохабаранд. дар кинотеатри ватан нахустнамоиши филми муштараки тоҷикистону эрон «Харгӯши сиёҳ, харгӯши сафед» бо иштироки доираи васеи ҳунармандону дӯстдорони кинои тоҷик баргузор гардид. ҳамкорони мо низ дар рӯнамоии филми мазкур иштирок намуданд, ки айни ҳол гузориши таҳия намудаашонро пешниҳод менамоем. бозе қадами муҳим дар роҳи рушди синемо бо ҳамкории муштарак. Зимнан дар пойтахт филми нав ба экран баромад. Дар рӯнамоии филми муштараки Тоҷикистону Эрон бо номи «Харгӯши сиёҳ, харгӯши сафед» роҳбарияти муассисаи давлатии Тоҷикфилм, масъулини иттифоқи синемогарони Тоҷикистон ва таҳиягарони филм иштирок намуданд. Қайд гардид, ки филм дар ҳамкорӣ бо ширкати корномаи Дубай аз Амороти Муттаҳидаи Араб ва муассисаи давлатии Тоҷикфилм дар Тоҷикистон ба навор гирифта шудааст. Филм дар давоми зиёда аз 2 моҳ дар майдонҳои ба наворгирӣ ва ҳамсаҳни муассисаи давлатии Тоҷикфилм рӯи навор омадааст. ҷои таъкид аст, ки таҳияи ҳар як филм худ як бурд аст ва умед аст, ки ин лоиҳа шӯҳрати ҳунармандони тоҷик, муассисаи давлатии Тоҷикфилм ва ширкати корномаи Дубайро дар сатҳи байналмилалӣ боло мебарад. Коргардони филм Шаҳром Мукри эрони табор буда филмномаро дар ҳамкорӣ бо Насим Аҳмадпур навиштааст. Таҳиягари филм Нигор Искандарфар мебошад. Филм комилан дар Тоҷикистон наворгирӣ шуда бо иштироки ҳунармандони тоҷику эронӣ ва бо забони форсӣ, тоҷикӣ ва русӣ таҳия гардидааст. Дар баробари бозигарони маъруфи эронӣ Бобак Каримӣ, Ҳастӣ Муаммоӣ, Кибриёт Дилобова дар филм ҳунармандони шинохтаи тоҷик Суҳроб Ҷанҷолов, Хуршед Мустафоев, Ортиқ Қодиров, Абдумумин Шарифӣ, Парвиз Полодӣ, Зулфия Содиқова, Қандил Тоҳиров, Зарина Бадалова, Рафоат Шуазимова, Соро Собир ҳам нақш офаридаанд. муҳтавои асосии филм он аст, ки ҳеҷ чиз беҷавоб намемонад ва таърих такрор мешавад. қиссаи асосӣ дар бораи як зан аст, ки баъд аз садама тадрижан дар меёбад, ки ҳаводиси атрофи ӯ рӯйи ғайримаъмулӣ гирифта, воқеаҳо тағйир меёбанд. Наворбардории филм 3 моҳ давом кардааст. саҳнаҳои филм дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм, Ҳисор ва Арзоб бардошта шудаанд. Тоҷикфилм тасмим дорад филми «Харгӯши сиёҳ, харгӯши сафедро» ба ҷоизаи Оскар пешниҳод кунад. дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии Пайрав Воҳидов ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2026 роҳ ёфт. Дастаи мо дар даври ниҳоии марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи Си бо қаҳрамони чоркаратаи Осиё Ҷопон рӯбарӯ шуд. Дастаи мо дар бозиҳои гурӯҳӣ муқобили Макао, Камбоҷа ғалаба карда аз Ҷопон мағлуб гардид ва бо 6 имтиёз дар гурӯҳи Си мақоми дуюмро касб кард ва ба қисми ниҳоии ҷоми футзали Осиё 2026, ки дар Индонезия баргузор мешавад, роҳ хат гирифт. дастаи Истиқлол бар дастаи Барахчӣ бо натиҷаи 2-1 зафар ёфта ба зинаи дуюми ҷадвали Лигаи Олӣ баромад. Пас аз 16 бозӣ дар ҳисоби тими пойтахт 34 хол мебошад. дар садри ҷадвал тими Вахш бо 36 хол қарор дорад. вохӯрии навбатии худро Истиқлол 1 октябр баргузор менамояд. дар ин рӯз чемпиони мамлакат дар доираи даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё дастаи Гоаи Ҳиндустонро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор қабул менамояд. оғози рақобат соати 18:45. дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе мусобиқаҳои волейбол ва тенниси рӯймиз миёни кормандони ташкилоту идора ва муассисаҳои ҳудуди ноҳия барои дарёфти ҷоми раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 34-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон давоми моҳи сентябри соли ҷорӣ ташкил гардида буд. зимни як ҳамоиш сабқатҳо ҷамъбаст шуданд. дар ҷамъбасти мусобиқаҳо масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, намояндагон аз раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, мудирони шуъба ва бахшҳои ноҳиявӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. масъулин қайд намуданд, ки мусобиқаи мазкур бо мақсади ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим, таъмини оммавияти намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла волейбол ва тенниси рӯймиз ва татбиқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар доираи таҷлил аз 34-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон миёни кормандони ташкилоту идора ва муассисаҳои ҳудуди ноҳия барои дарёфти ҷоми раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ
ҷаҳонӣ роҳандозӣ гардид. дар натиҷа ғолибон бо ҷом, медал, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ қадрдонӣ гардиданд. ҷои таъкид аст, ки дар мусобиқа 14 даста аз намуди мусобиқаи волейбол ва 12 даста аз намуди мусобиқаи тенниси рӯи миз миёни ҳам қувва озмоӣ намуданд. гуфтан ба маврид аст, ки пас аз соҳиби истиқлол гаштани ҷумҳурии азизамон, варзиши тоҷик мавқеи шоиста пайдо кард. варзишгарони мо дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва минтақавӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён шуданд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони душанбе идома доранд. хайр, бо мо бимонед.